Салом алейкум, бародаро. Қарор доред дар канали Суғд Авто. Бародаро, имрӯз шуморо аз нарху нои Портер бозори Хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк мондан фаромӯш накунед. Рафтем, бародарҷон, якте лайк мезанем, видео поделиться мекунем. Чӣ хел мошин дар бошад, нависан гиред дар комментарий, мо рафта рафта съёмка кардан мегирем. Аз Kia Bongo сар мекунем, бародаро. Официальная регистрация в Москве. Регистрация. Продленная регистрация через МФЦ. Напишите на WhatsApp. Имеет большой стаж в Москве. Инҷа якта Kia Bongo ҳаст. Kia Bongo, бародаро, солаш 2014, мошин вагони, мотораш 133. Мошинча арзон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед. Ҳолати шишта баллонаш нав. Ина. Ина ин ҳолати салонаш. Дута электропакет, кожаный салон, бародаро, коробкаш механика, кондитсионер, монитор. Ина ин ҳолати салонаш. Ина. Ҳолати қафош, марҳамат. Бародаро, камта поддержка бисёртар мекунед, якте лайк мезанед. Актив, активи канал камта шиштагӣ, бародаро. Насиб якте лайк мезанед. Так, нархша, бародаро, 140 ҳазор сомон кусиян. Техосмотр, утилизация дорад. Марҳамат, номерашро мебинед, занг зада мошина савдо кунед, бигиред, харидор бошед. 92 755 17 85. Марҳамат, бародаро. Ина, бародаро, марҳамат, Портер ду будааст. Соли 2015, мотор 133 CRD. Бародари ман, мошинча обзор мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Марҳамат. Ҳолати баллонош пеш қафо напана. Дута электропакет, мебельный салон, кожаный салон, бародар, коробкаш механика, кондитсионер дорад. Яъне ҳолати салонаш. Ҳолати тагаш напана, бародаро. Баллони қафошам нав. Техосмотр, утилизация дорад? Техосмотр, утилизация дорад, бародаро. Нархаш чанд пул ака? 125 ҳазор сомон кусиям, мошин боз савдо мешавад. Кондитсионер 100% кор мекунад, ях боин. Номерашо, марҳамат, 92 38 20 27. Харидор бошад, марҳамат, занг зада мошина савдо кунад, бигиред. Ина, бародаро, марҳамат, якта дига Портер ду будааст. Мошин вагони, солаи 2014. Мотораш 133 CRD. Ҳолати баллонаш, марҳамат. Дута электропакет, регулировка боковинка, кожаный салон, мебельный салон, коробкаш механика, кондитсионер дорад, бародаро. Документош напано. 360 градуса камера будааст. Болош. Ин ҳолати тагаш напано, баллони қафошам нав. Ина нархаш бумби? Нархаш бум? Бародаро, нархаш 125 ҳазор сомон кусиям, мошин боз савдо мешавад. Харидор бошад, марҳамат, номерашро мебинед, занг зада мошина савдо карда бигиред. 92 846 00 33. Харидоро, марҳамат. Бародаро, марҳамат, Портер ду будааст. Мошин вагони, солаи 2014, мотораш 133 CRD. Бародаро, мошинча арзон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Рафтем. Ҳолати шишта баллонаш нав, бародаро. Ин тараф ҳозир нишон медиҳем. Марҳамат. Бародаро, дута электропакет, регулировка боковинка, мебельный салон, кожаный салон, коробкаш механика, кондитсионер, мультирул даст, бародаро. Торпедошам напана, потологаш, марҳамат. Ина ин ҳолати тагаш будааст. Ҳолати тагаш ҳам наппа нав. Ин балонаш. Техосмотр утилизация дорад. Техосмотр утилизация дорад. Техосмотр утилизация дорад бардора нархаш. Нархша 120 000 сомон гуфтасиям мошин боз савдо мешавад. Хердоро бошад марҳамат номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кара бигиред. 92 634 25 01. Ина бардоро марҳамат Kia Bongo будааст. Мошин вагони соли 2016, мотораш 133. Бардоро мошинча азон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Ҳолати балонош. 6та балонои наппана бардоро. Дута электропакет, мебели салон, кожини салон бардоро, коробкаш механика, кондиционер, мультирул. Ин болошам кожа будааст. Ин ҳолати балони қафош марҳамат. Бародаро мошинча тоза як. Дар комментариям пурсида гуфтам Kia Bongo гуфта марҳамат. Kia Bongo будааст. Техосмотр утилизация дорад бардоро. Ако нарх чанд гуфтам? Бародаро нархша 158 000 сомон гуфтам, мошин боз савдо мешавад. Хердоро бошад марҳамат. Ду айрабага мультирул заводской будааст. 158 000 савдо мешавад. Усто Абдуҷамил. Усто Абдуҷамил Армон. Хердоро бошад марҳамат бардоро номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кара бигиред. 92 756 65 45. 92 754 65 55 будааст. Хердоро ҳастме? Ина бардоро марҳамат Портер 2 будааст. Солаш 2016, мошин вагони мотора 133 CRD. Бардоро мошинча азон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Ҳолати балонаш марҳамат. Балони қафошам нав, пешам нав. Дута электропакет, регировка боковинка, салонош мандарин, кожини салон, коробкаш механика, кондиционер, мультирул. Мебели салон гуфтем бародаро. Ин бо сандуқчаам будааст. Инҷа бо чӣ хел наворотош будааст, кондиционери баланду пасташ будааст. Инаш нархаш чанд буд? 130 000 ака. Бародаро нархша 130 000 сомон гуфтам, мошин боз савдо мешавад. Хердоро марҳамат. 92 756 65 45. Бародаро марҳамат Портер 2 будааст. Мошин вагони соли 2017, мотора 133 CRD бародаро, ҳолати балонош нав. Ин ҳолати балонаш нав гуфтем бародаро, пачка, дута электропакет, регировка боковинка, кожини салон, мебели салон, мультирул, коробкаш автомат, кондиционер, айрабака будааст. Ихе потологаш ихе. Мандарини ихе вай будааст. Салонош. Техосмотр утилизация дорад. Техосмотр утилизация дорад. Техосмотр аз салона бародаро. Нархаш чанд пул ине? 128 000. 128 000 сомон гуфтам, мошин боз савдо мешавад. Ин номерашон бародаро 92 36 67 96. Хердоро марҳамат. Занг зада мошина савдо кара бигиред. Ина бародаро лайка бизанед.